Ассалому алейкум мардум. Чӣ хелин созен хубен тинҷен. Дар этажи шашум 56 квадрат духонага перегородко газоблокати хулосаки варианти беҳад зӯрай дӯстон медонен. Навора тамошо кунен, иншоалло ки хона маъқултон мешавад. Як талайк монен дар канал подписатсия кунен, барои реклама муроҷиа кунен. Видеоро шурӯъ мекунем. Ассалому алейкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Саудо ТВ. Мо дар фабрика Ленинград дӯстон қарор дорем. Нигоҳ кунед. Инҷа чорраҳа. Адреса бинен. Канечкаи маршруткаи 41. Фикр мекунем ки фаҳмоши даки ҷо буданамо дӯстои азиз. Иси далши бозори Сафина, поликлиникаи Нав, Кӯҳна, ПТУ, Устодбод далши раҳ ба сӯи Хӯросон. Ана домои лаби роҳ дӯстон. Хонаи мо инами доме ки мебинен, инами дом дӯстон. Ҳамин дома у тараф шуда, анки пушти дом бо ҳай дом бисёрай. Боз мерем, айсу бо нишонтон метавем дӯстон. Иса хай медонем ки ай тарафи 46 мия, ина 45 мия, 48, 41 мия дӯстон азиз. И тараф роҳ ба сӯи коллеҷ дӯстон. Ина дӯстон. Хоб ус мерем, айсу бо навортон метавем. Дар масъалаи хизматрасониҳо нигоҳ кунед чӣ дорам. Инҷа Орион Банк, ина Исмоил Шоҳ, Бухоро, Мегафон, хулосаи гап дӯстон ина светофор, беҳар ҷои обод, ҷои беҳтарин, лаби роҳи калон. Навора айс шурӯъ мекунем. Лайкҳоро монем, дар канал подписатсия кунед. Ма бошем навора шурӯъ мекунем дӯстон азиз. Бонки Эсхата, Бонки Имон Интернешнл. Хулоса ки айс омадем. Далши мерем дӯстон азиз. Дӯстои азиз нигоҳ кунед, ҳамис омадем карочи. Эх вақте ки ҳамис меем, инҷа гардиш мешавад. Инами доми мо дӯстон, инами доми ина кондитсионери загия ку. Инамис хулоса. Инҷа бинед раҳора. Инҷа мардум хай агародхӯрӣ кеса чӣ кеса. Ина дӯстон. Айс мерем бо навор мекунем. Бародарои азиз, на конец омадем ина. Ина мо. Дилтон ҳаво нагирад бачаҳо, нигоҳ кунед. Дилора бигирад, ҳаво нагирад. Ина дӯстон. Хулоса ина инҷа нишон додем озиё. Ита домо бисёрай. Ҳамҷоз медорем бачаҳо азиз. Ба ҳамаи шумо тамошои бо фароғат дӯстон. Бародарои гиромӣ, мо дар ошиёнаи шашум қарор дорем. Нигоҳ кунед, дӯстон нигоҳ кунед. Кафел, лесинса, лифто. Ина дӯстон дар этажи шашум қарор дорем. Дари главни бародар азиз. Вақте ки дохил ба ҳами хона мешем, тарафи дасти роста ина ҷои ҳоҷатхона, ҷои баня дӯстон. Инҷа калидор, тарафи дасти чап як так кухни хушрӯ, тирезаш хона якма нигоҳ мекунам. Перегородко бо газоблок, яъне ки даҳак. Ина дӯстон як хона, ду хона. Ана нигоҳ кунед ака. Хона якум. Ина ми ҳолат дӯстои азиз. Ина. Посмотри к ним, бачо, ина. Якум хона. Иҷа боша мешавад. Дуюм хона дӯстон. Ина бародар азиз. Хонаи ду. Хонаҳо калон дӯстон. Айҷам бо метавонагӣ берна. Хулоса инами хонача 56 квадрат дар этажи шашум савдо мешавад. Срочно кадумитон мегирем, маромад ина беҳтарин вариант. Бародарои азиз, дар масъалаи нархи ҳами хона мега ки ҳами 56 квадрат этажи шашум 390,000 сомон бо муомила 390,000 сомонӣ савдо мешавад. Рақамошон дар рӯи экрани шумо соҳибхона мондагӣ, маълумоти боқимонда мегирем. Лутфи дӯстон хонаро омада айпеш як бор дига бинен. Ҳай бо иншоалло муомилаи соз мешавад дӯстон.
این همی خونه که من ابزارش کردم ای پایان همش نشان دادم. خلاصه گپ دوستان این طرفش کار شما های ما کار ما کردم پیشنهادتون کردم دلچی کار شما کاری صاحب خانه دوستان. نوار ما در لایک مونین به خاطر آمدن لایک مونین در کانال پادپیسه سکنین شاید با خانه های زیاد پیدا شوه و شاید اگه خانه دیگه ان شاء الله بگیرین دوستان. زنده باشین رحمت که ما را تماشا میکنین. مردمی اینستاگرام تیک توک فیسبوک در اپیسنی معلومات همین خانه موندگی اپیسنی ویدیو دا بخونین دوستان. خودتون زنده باشین.